Салом алейкум, мардими ғариби тоҷик, умедворам, хуб ҳастед. Имрӯзо не только хоинои миллати тоҷик ҳастанд, се шаҳрвандое, ки паника кардесанд. Ҳамун ҷое, ки шумо мегӯед, тоҷикоро ғам додесан, корча задесан, талпа задесаншон, дусе шаҳре, ки номша гирифтем, ки бисту чанд тоҷик дар морго бесоҳиб ҳастанд, мо занг задем, ҳамаш дурӯға. Мардими ғариби тоҷик, ай пишти кортон шен, ягон каса бовар накунед. Ё барои ду лайк, ду просмотр не только миллатшона, диншона фурӯхтагӣ ҳастанд. Ман тайёр ҳастам, номерои Ватсап, Телеграмма. Якум бор нест, ки ман видеообращение кардистам. Роӣ кунед он чизое, ки шумо мегӯед, мо дорем, роӣ кунед. Ман мерам, санҷиш мезгаронам, видеообращение мекунам ба факти далел. Исоқов Аюб юрист аст, ман дар хизмати миллат будам.